боби ҳаштум қубодиён. баробари расиданамон ба қубодиён падарам лаҷоми аспашро кашида моро ҳам гуфт ки андак таваққуф кунем. мо ҳам пайраваш намудем. ӯ дасташро ба бағал зада аз бағал кисааш коғази чорқадеро кушода ба он чашм давонд. сипас чун сайёҳон ба чор тараф назар андохт, варақро боз чорқад намуда ба кисааш андохту гуфт: акнун аз пӯши ман биёед. ӯ сари аспашро ба кӯчае ки сӯи қалъаи шаҳр мебурд гардонда ронд. кӯча ки аз қисми ҷануби шаҳр мегузашт, аз қалъа хеле дур рафтем. нохост аз тарафи рости кӯча як дарвозаи калони кандакорӣ шуда ба назарамон намуд. баробари ба дарвоза расидан падарам аз асп фуромад, моро ҳам амри пиёда шуданро кард. баъд ба дарвоза наздик шуда онро куфт. пас аз андак вақт ҳозир гӯён аз пӯши дарвоза овози марде баромад. он ҷо кист? мо меҳмонем, ҷавоб дод падарам. ҳозир омода мекушоям. садо омад аз он тарафи дарвоза. пасонтар шарфаи пойи ду кас шунида шуд. он ҷо кист? баромад садои шахси дигар. мо меҳмонем, ҷавобашро такрор намуд падарам. шарақ кушода шудани қулфи дарвоза ба гӯш омад. бо гузашти чанд лаҳза он кушода шуд. дар ҳоли як марди босавлат дар тан куртаву эзори оҳарии суф, дар тан ҷелаки астарии зерабекасаб, дар сар арақчини шоҳии пурқимат, дар пой калӯш, ки кам одам чунин пойафзол дошт. одами нуронӣ, ришу мӯйлабаш зебо ороёфта буд. дигари либосҳои фақирона вале тоза дар бар дошт. ҳарду пасупеш аз дарвоза берун шуданд. марди нуронӣ моро дида салом дод. мо ҷавобаш додем. аввал бо падарам, дуюм бо Шерафганбой, баъд бо амакам, аз ҳам охир бо банда дасти салом кард. ҳамроҳаш низ амали ӯро ба ҷо овард. баъд каме рӯ бароям истода ҳамин мо ва аспонамонро бодиққат назора намуд. сипас гуфт: хуш омадед меҳмонони азиз, ҳар қадаматон болои дида. ҳамин дам падарам ҳамон коғази чорқадаро ба бағал кисааш бароварда ба он марди босавлат дароз намуд. ӯ аз дасти падарам коғазро дудаста ва хеле боодобона қабул кард. марди босавлат коғазро кушода ҳамагӣ чанд сатр бихонду ваҷоҳат ва муомилааш дар замон тағйир ёфт. бори дигар хушомадед меҳмонони арҷуманд, гуфту муроот ба ҳавлӣ кард ва роҳравон илова намуд. рости гап чашм, дар интизори шумо доштам. биёед ба ҳавлӣ дароем. давоми мактубро баъдтар мехонам. камол супориш ба ҳамроҳонаш дод. марди босавлат: аспои меҳмононро ба ахтахона бар. ҳозир камтар куну баъдтар ба охури ҳар кадомаш юнучқаи хушк парто. акнун шумо аз қафои ман шавед. меҳмонони азиз худ ба пеш даромад. соҳибхона аз дарвоза то меҳмонхона роҳрави семине кашида шуда буд, ки муболиға ҳам шавад, кас дар он акси худро медид. ягон 10 зинаи тозаю озодаро баромада ба меҳмонхонаи калону зебе ворид шудем. айвони меҳмонхона ончунон нақшбандӣ шуда буд, ки одам гумон мекунад ба боғи фирдавс афзода бошад. дар фарши айвон, ки 10-20 қадам дарозӣ паҳноӣ дошт, як қолини эронӣ ҳама ҷояш пур аз гул парфта шуда буд. дар гирдогирди он курпачаҳои маҳмалин субсурх густурда буданд. баробари ин зебоиро дидан ман аз худ рафтам. як вақт худро дар паҳлӯи амак нишастан дидам. хайру мақдами бисёре, гуфт соҳибхона. раҳимбой ховалингӣ соғу саломат ҳастанд ва бардаму бадавлат мондаанд? аз падарам пурсид марди нуронӣ. шукр ба даргоҳи худованди мутаол, ки аз гуфтаҳои шумо зиёдтаранд, ҷавоб доданд падарам. ҳамин номаро ба унвони шумо фиристоданд. гуфтанд, ки он бародари азизи маро пайдо созед. иншоаллоҳ коратон барор мегирад. баъди андаке ду писарбача куртаи зори шоҳӣ сафед, аз болояш камзули беостини махмалин гулдуз
пӯшидан аз дамон ҳозир шуданд. онҳо аз ҷевонҳо дарҳол дастархон баровардан аз дамон паҳн намуданд. аз ҳамон ҷевонҳо лаганҳои ҳархелаи пиставу мағзумавиз шириниҳо оварда гузоштанд. яке аз онҳо поён фуромада дар як лагани калон 10-12 нон, дигаре як чойники калони гулдор ва 5-6 пиёлаи гулдорӣ рӯи дастархон гузошт, ки ман амсоли инро дар ҳеҷ ҷо надида будам. бачае ки чой оварда буд, онро 3 мартиба гардонда, то дам хӯрданаш таваққуф намуд. сипас ба пиёлао рехта ба мо дароз кардан гирифт. меҳмонони азиз бо забони ширин гуфт: марди нуронӣ, сарам аз шодӣ ба осмон расид, ки аз ҳамин қадар роҳи дур каминаи камтаринро ба суроғ омадед. акнун илтифот намуда ба дастархон нигаред. ҳанӯз як пиёлаги чой нанӯшида будем, ки аспони моро ба ахтахона бурда буд. дар лагани калоне косаҳои шӯрбои гӯсфандӣ ва лагани гӯшти дароб пухташударо оварда наздамон гузошт. баъд аз тамомул таом соҳибхона аз падарам боз аз Раҳимбои ошинояш ҳолу аҳвол пурсид. аҳволашон бисёр хуб аст, ҷавоб дод. падарам 5-6 нафар писар дорад. писаронашон мисли қиблагоҳашон соҳибиззату баобрӯ ва соҳибвазифаанд. наберадору аберадоранд, бо ҳамонҳо машғул шуда гаштаанд. аз чӣ бошад, ки 2 сол боз ба тарафҳои мо ташриф намеоранд? гуфт бой. кӣ медонад, зарурат нашудааст соҳибхонаро аз парешонҳолӣ баровардани шуд. Шерафкан бой. ҳа албатта, ба сари бандаи худо, хоҳ шоҳ бошад, хоҳ гадо, сад ташвишу ҳодиса омаданаш мумкин аст, гуфт бою илова намуд. бародарони хатлонии ман пурсидан айб надорад. мегӯяд шумо дар ин ҷо чандвақтаина монданед. падарам, ки одами хеле зарофатгӯву ҳозирҷавобданд, фавран ҷавоб доданд: одами меҳмон ба ихтиёри худ рафтанаш ба ихтиёри мизбон аст. омадани меҳмон ба ихтиёри худу, рафтанаш ба ихтиёри мизбон аст. агар ба ихтиёри ман бошад, ҳаргиз шуморо аз Қубодиён рафта намемонам, низ лутф кард соҳибхона. бойбобои азиз ба суҳбат ҳамроҳ шуд. Шерафкан бой: агар корамон иҷро шаваду 3 рӯз баъд пас мегардем. азбаски бори аввал омадем, ин шаҳри номиву қадимаро як тамошо кунем, мегӯем. бародарони хатлонии ман, банда кори шуморо аз ҳамин ҳавлӣ набаромада иҷро мекунам. бо дили пур иброз дошт соҳибхона. лекин бо ин ришу фаш ва сару либоси кӯҳистонӣ намегузорематон, ки аз ҳавлӣ берун шавед. дар Қубодиён як сагест бо номи Мирзо Карим бой. агар шуморо бо ин ришу фаш ва сару либос бинад, хатлонӣ буданатонро дарҳол пай мебарад. ҳамон замон ба маҳкаматон мекашад. пулу мол ва сару либос он тараф истад. пӯстатонро кашида мегирад. вай ба одам монандӣ надорад. чашмони ҳарисаш аз пулу зару мол аслу сер нест. раҳму инсоф гуфтани гап дар тани ин одам асло вуҷуд надорад. маслиҳат ҳамин мешавад, ки ба шумо сару либоси таҳҷоӣ мепӯшонам. усто оварда ришу фашатонро ба тартиб медаронам, то ба одамони таҳҷоӣ монанд шавед. баъди ҳамин ба тамошои шаҳр мебарораматон. худо хоҳад, пагоҳ Қубодиёнро тамошо мекунем. рӯзи дигар ба шаҳри Туз меравем. аввал шаҳрро тамошо мекунем. дар он ҷо як ошнои хуб дорам, ки машоқ ва хонанда аст. ба хонааш рафта зиёфаташро мехӯрем ва аз савту навояш ҳаловат мебарем. чӣ хеле ки шоир гуфтааст: мутрибо бархез, навоят чун кун, маҳфили беранги мо пурнур кун. бо навои хеш дилҳоро навоз, гарди ғам аз хонаи дил дур кун. рӯзро он ҷо гузаронида бегоҳ бармегардем. рӯзи дигараш, агар худованд насиби зиндагиамон диҳад, ба зиёрати 44 мебароматон.
ҳамин тариқ суҳбатҳамон бо соҳибхона то вақти пешин тӯл кашид, гуфт Суроб. Пас он соҳибхона ба хидматгоронаш фармуд, ки дар таҳоратхона барои мо дар 4 автоба оби ширгарм муҳайё созад. Мо дар таҳоратхонаи ниҳоят тозаву озодаи бой вузӯ гирифтем. ӯ худ таҳоратхонаи махсус доштааст ва дар ҳамон ҷо таҳорат кард. Ҳамамон дар айвон ҷамъ шудем. Соҳибхона таклиф кард, ки ба меҳмонхона даромада намоз гузорем. Бойбобои муҳтарам, оё дар ҳамин наздикиҳо масҷид нест, ки намозҳоямонро он ҷо бихонем? Гуфт падарам. Масҷид ҳаст, бародари азиз, ҷавоб дод соҳибхона, вале шуморо ба он ҷо бурда наметавонам. Мирзо Каримбои саги бугир дар бозору мазор, масҷиду меҳмонсарой, хулас дар ҳама ҷо одамони худро дорад. Баъд аз ин 1.5 соат пас аз миршабхона одам омада ҳам шуморо ба маҳкама мебарад, ҳам маро. боз агар донанд, ки шумо аз ховалинго шукуноведу ба хонаи мо омадед, худо медиҳадаш. Медонад, ки дар он маконҳо тилло ва сангҳои қиматбаҳо бисёр ва банда ба ҳамин гуна молҳо сару кор дорам. барои як пора санги қиматбаҳо санги осёбро ба сарамон мегардонад. аз ин рӯ ҷои бехавфу хатарро ҳамин ҷост. аз гуфтаҳои соҳибхона ҳамамон ба ҳайрат омадем ва хамӯш мондем. меҳмонони азиз, гуфт боз соҳибхона, шумо аз роҳи дур омадед ва намози қаср мехонед. биёед аввал ман 4 ракат суннат, 4 ракат фарз ва ракати дигар дар алоҳидагӣ суннатро бихонам. шумо худатон ҷамъа сохта дар меҳмонхона намозатонро бихонед. меҳмонхона аз айвон дида даҳчанд зеботар будааст, ки одам аз тамошааш сер намешавад. пас аз адои намоз соҳибхона ба воситаи яке аз писарбачагон Камолро назди худ хонд ва ӯро дарҳол ҳозир шуд. аспони меҳмонони муҳтарамро ҷаву каҳ додӣ? пурсид аз ӯ. бале бойбобо, ҷаву каҳ ва бурда аз ҷӯйбор об ҳам додам. даст пеши бар гирифт. бо андаке нимтаъзим ҷавоб гардонд. Камол, хуб карде. хушҳол шуд соҳибхона. акнун рафта либосҳои туро пӯш ба бозор меравем. шумои меҳмонони азиз, пайдост, ки аз роҳи дур омадед. муроҷиат ба мо кард соҳибхона. хоҳ дар айвон, хоҳ дар меҳмонхона, ҳар ҷое мефоратон дароз кашида истироҳат кунед. гуфти роҳро бароред. ман пас аз бозорӣ карда бармегардам. ҳар хидмате пеш барояд ба бачаҳо гӯед, ба ҷо меоранд. то намози аср 1 соат монда буд, ки Камол як халта бор пеш аз бой аз қафояш ба ҳавлӣ даромаданд. ҳарду ба ҳавлӣ дарун нарафта рост ба айвон назди мо омаданд. Камол халтаи борашро ба оҳистагӣ рӯи қолин ниҳод. ана меҳмонони иззат, ман барои шумо сару либос овардам имрӯз, намуд соҳибхона. пас он ба Камол фармуд, ки он чӣ ки андаруни халта аст берун барор. Камол ба халта даст андохт. 4 буғчаи калонеро берун овард. бой пеши ҳар кадомамон як буғчаи гузошт. таъкид кард, ки ин либосҳоро пас аз намози хуфтан баъди шустушӯ мепӯшед. то он вақт Камол ҳамомро гарм мекунад. ҳамин дам аз берун овози мардонае баланд шуд, ки ҳастед? бойбобо мегуфт. ҳа ҳастам, дароед устод, ҷавоб дод соҳибхона. ҳамон як мард ба тан хилати сафед дар даст ҷомадон бо айвон даромад. биёед устод, дигар бора мурооташ намуд соҳибхона. ӯ ҷомадонашро рӯи қолин гузошт, бо ҳамамон дасти салом кард. сипас нишасту қадам расид. балона расад, гуфта омин кард. ҳам кард. мо ба хизмат тайёр бобо. ба бой назар афканд усто. инҳо ҳам бародарони мананд усто. ба шарт додан даромад соҳибхона. ин писар ба ман ишора кард. ӯ ҷия намешавад. чанд сол буд, ки онҳоро дар кӯҳистон Ховалинг тумани Балҷувон умр ба сар мебурдам. шаҳри якчашма рафти якчашма шав, мегӯянд дар урфият. ин бародарон ҳам дар он сарзамин зиндагӣ карда ба урфу одати кӯҳистониён ху гирифтаанд. ба онҳо пайравию тақлид намуда ришу фаши дароз монданд. зеро кӯҳистониён риши худро кӯтоҳ намекунанд. акнун вазифаи шумо аз ҳамин иборат аст усто. сари ин меҳмонро покиза метарошед, ришонро монанди риши ман кӯтоҳ мекунед. ин бачаро бошад. маро нишон дод соҳибхона, танҳо сарашро. ман он вақт 16-17 сола будам ва ҳанӯз ришу буруд надоштам. метарошед. хизматашонро бар зиёд медиҳам. устод ҷомадон чашмро кушодаду тасмае, ки ҳалқаи оҳанӣ дошт, ба мехе, ки дар бари моҳрини меҳмонхона овехта шуда буд, аз ҳамин ҳалқаҳо андохта овехт.
пас он дусе рӯймоли миён бар ин матои суфӣ чорқабата ба чор теғро низ аз ҷомадон берун кард. ҷомадонро пӯшида он теғҳоро болояш қатор гузошт. матои чорқабатаро низ аз як бари онҳо қатор гузошт. баъд теғҳоро ба навбат кушода ба тасмаҳо молиш дода тезашон намуда дар ҷои аввалашон мондан гирифт. ҳамин вақт яке аз он ду писарбачае ки ба мо хидмат мекарданду ба якдигар мисли себи дукафон монанд буданд, ана обгӯён як офтоба об оварда монд. Бойбобо аз кадомаш сар кунем? Ба соҳибхона нигарист. Усто, маро мақбул аст ки аз ҳамин бойбобо атон сар кунед. Шарафганбойро нишон дод соҳибхона. усто як суфи чоркабатаро кушода дусе бор афшонду ба Шарафганбой фармуд ки чорзону нишинад. баъди нишастани Шарафганбой усто суфро ба гарданаш андохта баст. аз оби офтоба як панҷаашро пур карда болои сари Шарафганбой рехт. пас ба ҳарду панҷаашро пур карда болои сари Шарафганбой рехт. пас бо ҳарду панҷааш молидан гирифт. чун боварӣ ҳосил кард ки мулоим шуд, теғро гирифта ба тарошидан сар кард. чун сартарошӣ хотима ёфт, ришу буруташро ҳам ба қавле мисли ришу бурути бой кӯтоҳ карда монд. бо ҳамин сари падару амакамро низ тарошида ришу буруташонро кӯтоҳ кард. ба назарам онҳо хеле ҷавон шуданд. сари маро ҳам тарошид. усто мизбон тоқи чоргулаеро оварда монд. худро дар оина дида қариб нашинохта будам. бойбобо дигар хизмат нест? пурсид усто. ташаккур усто. меҳмонони маро бутун ҷавон карда мондед. гуфт соҳибхонаву даст ба киса андохт, чанд танга барода ба дасти усто дод ва пурсид ки агар кам бошад боз диҳадаш. бойбобо, шумо одами басе савқатмандед. хидматонамро ҳамавақт аз будаш зиёд медиҳед. гуфт устову асбобу анҷомашро ба ҷомадонаш андохтан гирифт. шине чой нӯшед усто. таклифи меҳмондорӣ кард соҳибхона. хӯрок тайёр аст. фармоям як коса шӯрбои гӯшти баррагӣ овардан. баъд меравед я? ҳазор ташаккур бойбобо. изҳор миннатдорӣ намуд усто. фурсати нишастан надорам. ҳоло мумкин дар дукон 8-10 кас мунтазирам бошанд. хеле бошад, майлаш, гуфт соҳибхона. лекин ҳар вақт омада истед. дари мо бароятон доим кушода аст. албатта меоям, бойбобо гуфт усто. оё одаме ҳаст ки ба хизмати шумо ҳозир нашавад? кас. шумо дар хайру саховат ва меҳмондорӣ ҳамто надоред бойбобо. хуб тарифамон кардед я усто. ман ҳоло ҳеҷ чиз нагуфтам бойбобо. агар шоир мебуд, дар васфатон достонҳо менавиштам, гуфт устову ҷомадонашро гирифта ба ҳамаи мо хайру хур карда рафт. намози аср пасонтар намози шомро ҳам хондем. дастархон гусурда шуд. ҳанӯз як пиёла чой насиб накарда будем ки Камол ба ду лали ош, он ду писарбача бо лалиҳои кабутӣ ворид гардиданд. ош бо гӯшти думбаи гӯсфанд пухта шуда будааст. онро бо як иштиҳои том тановул намудем. баъд як ду пиёла нӯшидани чой соҳибхона ба дастархон омин кард. бародарон, гуфт соҳибхона, баъди андаке таваққуф акнун биёед ба меҳмонхона дароем ва ба коре ки шуморо маҷбур намудааст ба суроғи каминаи камтарин оед шурӯъ созем. ба ҳар ду писарбача фармуд ки фавран тарозу ва чанд асбоби дигаре ки тавассути он вазни тилло ва сангҳои қиматбаҳоро фаҳмидан мумкин буд, ҳозир намуданд. соҳибхона маро фармуд ки то мо корамонро тамом карда назди Ҳасану Ҳусейн, ҳамон ду писарбача равому ҳамроҳашон суҳбат карда нишинам. ман ҳамроҳи Ҳасану Ҳусейн ба ҳавлии дарун ба гуфти бой ҳавлии бачаҳо гузаштем. дар он хонае ба қолинҳои зебо рӯёфта буд. як духтари 13-14 сола ва ду духтари қадояшон пасттарин ҳамонанд. баъд фаҳмидам ки Фотимаву Зӯҳро буданд. духтакбозӣ доштанд. баробари даромаден саломашон додам. онҳо аз ҷояшон парида хеста рӯҳашонро паноҳ карда ҷавоби саломро доданд. Ҳасану Ҳусейн ба онҳо маро нишон дода гуфтанд ки ин писар аз тумани Балҷун аст. бародаронаш духтари қадбаландтарро Ситора муаррифӣ намуданд. духтарони ҳамонанд ҳақиқатан Фотимаву Зӯҳро ном доштанд.
вақте бародаронаш духтари калони ситораро гуфта шинос намуданд, ӯ қабл аз рӯяш пӯшонидан ба сӯям як табассум кард. гумон будам ки одамро не, ситораи ҳақиқиро дидам. ӯ бори дигар албатта аз бародаронаш паноҳӣ ба сӯям лабханде зад ва нигоҳашро зуд ба фарши хона андохт. гумон кардам, ки диламро чизе рахна зад ва аз пуштам баромад. худро дошта натавонистам. сарам чарх овард ва чашмонам сиёҳӣ задам. зуд рӯи курпачаҳои махмалин гусурдашуда барнишастам. яке аз он писарбочаҳо ба пушти аз беҳолӣ ба девор такя доштан болини маҳмалин пари қу ниҳод. ҳасану ҳусейн аз ман пурсиданд, ки аз бозиҳо қартабозӣ, шоҳмот, шашкабозӣ кадоми ин бозиҳоро медонам. ман бо ин хелбозиҳо балад набудамро изҳор кардам. барои чӣ бозиҳоро намедонед? ҳайрон шуданд онҳо. мо бачаҳои деҳот танҳо аз қафои молу гов мегардем, ҷавоб додамашон ман. ба саҳро рафтам молпоӣ мекунем. дар ҷараёни ин амал бачаҳо бо ҳамдигар гӯштин гир мегиранд. ду кас танобро баланд бардошта дигарон аз рӯи он меҷаҳанд. таяқзаниро машқ мекунем. болои дарахтон ва қуллаҳои шитобон баромаданро ёд мегиранд. балҷувонбозӣ ва чиликбозӣ мекунем. дар деҳот ҳамин гуна бозиҳост. дарс намехонед? пурсиданд онҳо. мехонем, ҷавоб додам ман. масалан, ман бо ду писар амакам дар назди падарам, ки муллои хубанд, ҳар шаб 2-3 соатӣ таълим мегирем. ҳафтаякро тамом кардем. 4 китобро хондем. девони ҳофизро ба куллӣ аз ёд медонем. ҳоло ғазалиёти ҳазрати Бедилро нисф кардам. бачаҳои дигари деҳот дар масҷид назди мулло мехонанд. дар ҷони ҷавоб доданҳоям дуздона ба Нозанин нигоҳ мекардам. вай ҳам гӯё дар дилаш чизе бедор шуда бошад. зуд ба сӯям менигарист. вақте нигоҳи маро медид, зуд рӯяшро сӯи дигар мегирифт. ҳар гоҳ сӯям назар меафканд. сорҳояш лолагун мешуд. борҳо шунида будам, ки писарони одамони дорро дар 15-16 солагӣ, духтаронашон дар 13-14 солагӣ болиғ мешаванд. ҳасан ҳусейн аз ҷавонашон як тахтагӣ, шоҳмоту шашка, як даста қартаро пешам оварда гузоштам ва ҳар кадомашро алоҳида фаҳмондам. додаронам гуфтам, ман ҳама инро қабл аз ин дидам, вале боре иттифоқ нафтодааст, ки омӯзаму бозӣ кунам. биёед ҳоло ба шумо қартабозиро ёд медиҳем, гуфтанд Ҳасан Ҳусейн. ҳасан қартҳоро омехта ба ман худаш чортогӣ дод. чортои дигарро ба рӯи рӯймоле ки паҳн карда буданд партофт. гуфтанд, ки ин рақам 3 аст. агар дар дастат қартаи рақами 4 дошта бошед, онро мағлуб карда метавонӣ. ва ба гӯши ман суханони онҳо ҳавоӣ мерасид. ҳушу ёдам ба он гуландон буд. аз рӯи эҳтиёт ба суханонашон майлаш гӯён ҷавоб медодам, гуфт Суроб. ба дилам ҳазор бор номи худовандро ёд меовардам, то кори мардум ба дарозо кашад ва ман аз дидори он маҳлиқо бисёртар баҳравар шавам. ба ҳамин тариқ ягон соат гузашт. камол омада хабар дод, ки калонҳо корашонро анҷом доданд. бояд мо рафта ҳамом кунем. худ рафта сару либоси бароям муқаррар шуда ва як садчоқ овард ва таъкид кард, ки баъди ҳамом кардан ҳамин сару либосро мепӯшед. сару либос аз куртаизор ва ҷелаки қиматбаҳо иборат буд. ҳамонро бори аввал дидам. дар он ҷо тавр шустушӯ карданро намедонистам. ҳасан ҳусейн либосҳоашро кашида, як тағорагӣ об ва як тоби собун ва як чизи лифмонандеро гирифта, ҳамин ки дари ҳамонро кушоданд, ҳавои абрмоне зада ба даҳлез даромад. ман ҳам тақлидан ба Ҳасан Ҳусейн тағораи об, собуну лиф гирифта ба ҳамом даромадам. ҳамомро ду чароға лампа, ки дар ду тоқчаи махсус монда шуда буд, барало равшан мекард. тоқчаҳоро дар пушти оина ончунон сохта буданд, ки қатраи обе ба он ҷо намерасид, вагарна шишаи лампа мекафид. ҳасану ҳусейн маро андаруни ҳамом бо эзор дида, ҳарду баробар хандиданд. акай Суроб эзоратонро дар даҳлез бароварда, баъд ба ин ҷо дароед, гуфтанд онҳо. додаронам, шумо ҳанӯз хурдед, гуфтам ман. ман бояд пеши шумо лучи модарзод набошам. чӣ фарқ дорад? гуфтанд онҳо. одам бояд дар ҳамон урвиён шустушӯ кунад. биёед додарон, маро ба ҳоли худам гузоред. қариб ба зора даромадамам. хайрият, дигар кордорам нашуданд. аввал назоратамон кардам, ки Ҳасан Ҳусейн чӣ тавр овозӣ мекунад. охир иқро бояд шавам, ки ҳамонро бори аввал медидам. нахуст ба баданашон то андозае собун заданд, ки ранги
пӯсташон наметовд аз болои он болиф баданашон мемолиданд. ман ҳам ба онҳо тақлид мекардам. баъде ки хуб шустушӯ карданд намедонам ҳусейн ё ҳусейн, чунки онҳо ба дараҷае ба ҳамдигар монанд буданд ки фарқ карданашон имконият надошт. наздам омада хоҳиш кард то ба шикам хоб равам. ӯ ба пуштам собун лиф мезад то баданам ба пуррагӣ аз чир тоза шавад. ана акнун хезеду як бори дигар обозӣ кунед, гуфт Ҳасан ё Ҳусейн. баъди обозӣ даҳлез баромада либосҳои камолвардаро чихел ки ӯ таълим дода буд як пӯшидам. ба оина нигариста худро қариб нашинохта будам. либосҳои худро ҳамин ҷо гузоред, ҳамширагонам мешӯянд, гуфтанд Ҳасан Ҳусейн. мо ҳар се боз ба хонае даромадем ки аз он ҷо ба ҳаммом рафта будем. духтарон ҳанӯз ҳам бо бозӣ машғул буданд. ончунон боадаб бо якдигар меҳрубон буданд ки вақти бозӣ ҳатто овозашон шунида намешуд. баробари ворид шудам ба хона дидам ки болои сарашон як зани баландқомат дар тан куртаи читу гулдори ба худаш шина дар сари рӯймоли заргаронӣ дошта бозии онҳоро бо завқ тамошо мекард. модарҷон, муроҷиат ба он зан намуд Ҳасан Ҳусейн. мо ҳамроҳи якай суробамон ҳамон карда омадем. вақти он зан назар ба сӯям афканд, дар гумонам ба як ҳайрати аҷибе афтод. биёед додари азиз, гуфту аз рӯи курпачаи маъмалӣ, курпачаи шоири парфта таклиф кард ки бишинам. то курпачаҳоро андохтани модар ману Ситора аз дидори якдигар андаке баҳра бурдем ё чӣ тавре мегӯянд чашмонамро каме об додем. ҳис мекардам ки нигоҳи Ситора ҳам пас аз ҳамом омаданамон пурҷозибтар шудааст. агар пештар гоҳ-гоҳе дуздида назар меандохт, ҳоло бошад ҷасуртар шуда буд. мехост рӯи ман тамошогоҳи доимӣ бошад. ман ҳам аз ӯ монандӣ надоштам. мехостам мисли оина доим дарубарӯяш бошам. ошиқон ҳарчанд муштоқи ҷамоли дилбаранд, дилбарон дар ошиқӣ аз ошиқон ошиқтаранд. баъди нишастан он зани меҳрубон пешам дастархон кушод. ниҳоят серам ҳоло аз сари дастархон хестем, ташвиш намекашидед. ҳам мешуд, гуфтам ба ӯ. додарам бо лаби хандон ҷавоб доду. вай дастархони дадаи бачаҳо буд, ин дастархони очаи бачаҳост. Ситораҷон аз он ҷевон лалиҳои қанду қандалотро биёр фармуд ба духтараш. Ситора ҳамоно аз ҷо бархоста аз ҷевон лалиҳои ширинҳоро ҳархеларо рӯй ҳам чида оварда ба дасти модараш дод. то ин дам нишаста бозӣ мекард. ӯ акнун ба банда муяссар шуд ки қадди расо ва навниҳолашро ки қариб баробар ба қадди модараш буд тамошо кунам. қадамҳои баъсе нозуки дилкаш дошт Ситора. дар дил ва ботинам якбора оташи ишқ аланга зад. ин оташ намегузошт ки ба ҷоям ораму осуда нишинам. мехостам бархезаму ҳарду дастонашро бигирам, аз рӯю лабу чашму абрӯу моҳояш бибусам ва бигӯямаш ки домони ту эй бути ситамгар, сар медиҳаму намедиҳам сар. лекин ҳаё сади роҳам мешуд. худро тасалло медодам ки сабр бояд кард. одам аз сабр ба кӯи мурод хоҳад расид. модар ба Ситора дар андак муддат як дастархони шоҳонае таҳия намуданд. дар рӯи он тамоми намудҳои қанду қандалот, меваҷот, чанд хели ҳалвою мураббо, мавизҳои туту ангур, бодому писта, чормағз, гандум бурёну хатбурён, гӯшти обпази гӯсфандӣ, қайла, нону кулчаҳои ҳархела. хулас он қадар хӯрданиҳое ҳозир намуданд ки забон ба гуфтану қалам дар тасвираш оҷиз мекашад. дар ин лаҳзаҳо ман худро хушбахттарин одами рӯи замин мепиндоштам. шояд чунин лаҳзаҳои ширину оро ва хотирмонро ягон инсон дар таърихи умри худ надида бошад. бародарон, гуфт Сӯроб бо чашми ашкбор вале овози буро. модараш ба Ситора фармуд ки биёву ба кат чой кашида деҳ. Ситораро ҳарчанд аз шарми духтарони рухсораш субҳ сурх шуда буданд, омада дар рӯбарӯямон нишасту чой кашида додан гирифт. дар дилам рафт ки аз модараш ҳамин фармоиш ва ишораро мунтазир буд. Ситора
чой медодааш ҷӯшу сӯзон буданд, вале ман асло инро ҳис намекардам. Пиёларо бо як ё ду хурд холӣ намуда сӯяш дароз мекардам, то аз дасташ пиёлаи навбатиро бигирам. Ҳарду хомӯш будем. На ӯ ва на ман ягон сухане намеёфтем, ки бояд дигар бигӯем. Лекин ман сухане мешуморидам, ки ман садои дили вай ва ӯ садои дили маро бар аъло мешунидем. Ҳамин тариқ намедонам, ки чӣ қадар вақт гузашт. Чанд чойник чой нӯшидам. Камол аз дар даромад ва хабар дод, ки падарат туро ҷеғ задан дорад. Вақте аз ин хона ба хона мегузаштам, гумон мекардам, ки маро аз назди ҳури биҳишт ба аъроф мебурда бошанд. Дар ҳамин ҷое нақли сӯроб ба нохост аз берун садои сумми аспон омад. Чуноне ки моргазида аз банди аъло метарсад, мегӯяд Сӯроб бо рафиқонаш: дар торики шаб ба куҷо ғайб заданд, нафаҳмидам, гуфт. Шамсиддинбой аз наи Сайҷалол ба меҳмононаш: ҳамин қадар дидем, ки Сӯроб хини хестан халтачаеро саросемавор таги кӯрпача монд. Ман хеста чор тарафро кофтам, садо баланд кардам, вале касе пайдо нашуд. Баъд рафта таги кӯрпачаро хабар гирифтам. Дар он ҷо халтачаи ниҳон буд. Халтача хурд ҳам бошад, вазн дошт. Онро кушодам. Аз дарунаш онҳои гирди зарди алақхостӣ баромаданд. онҳоро рӯи кӯрпача рехтам. Маълум шуд, ки андаруни халта чор чала, ду ҷуфт гӯшвор, ниҳоят зебо як ҷуфт дастмона, 10-12 тангаи тилло буданд. Чунин зару зеварро ман дар умри сарам асло надида будам. Ҳамашро ба халтача андохта ба киссаам задам. Тамоми шаб хобам набурд. Ду бор ба лаби чашма рафта омадам. ҳамин хел аст, язна, гуфт Сайҷалол. Ҳар кас, ки зар ёбад, якчанд вақт девонавор мегардад, аз хурду хоб мемонад. Ана ман ҳам ба ҳамин ҳолат гирифтор шудам. додарам ҷавоб дод. Шамсиддинбой ва илова намуд: шумо аз роҳи дур омадед, пагоҳ боз ба роҳ мебароед. биёед истироҳат кунем. Ака, дигар шумо Сӯробро надидед? пурсид ёдгор. Дидам, ҷавоб дод Шамсиддинбой. Саргузашти Сӯроб тамомият надорад, вале метарсам, ки шумо хастаеду иштиёқатон ба нақлҳоям коста, вагарна нақламро идома медиҳем. Бигӯед, ака. хоҳиш карданд ҳозирон: як шаб 1000 шаб нест. Дунёву ҳаводис гуфтанд. Кӣ медонад, дигар бора якдигарро мебинем ё не? давоми ҳикояашро сар кард Шамсиддинбой. мо хонандаи арҷманд худо ба қиссаи саргузашти Сӯроб дар бобҳои оянда ошно хоҳем кард.